тантанаҳои ҷашни наврӯзӣ дар маркази ноҳияи Данғара бо шукӯҳ ва шаҳомати хос идома доранд. бале дар ин ҷо сокинон, олимон, донишҷӯён ба ҳам ҷамъ омаданд то ин ки аз дастовардҳо ва маҳсули меҳнати худ ба кулли бинандаҳо муаррифӣ созанд. бале воқеан ҳам дар як гӯшаи ин базмгоҳ бонувон ба ҳам омаданд, таомҳои гуногуни миллӣ омода мекарданд. Дар гӯшаи дигар донишҷӯён, омӯзгорон дастовардҳои худро муарриф мекунанд. воқеан ҳам ин макон ба макони хеле ҷолиб ва ба як базмгоҳи пуршукӯҳи наврӯзӣ табдил ёфтааст. бале бонувони ҳунарманд ғизоҳои миллӣ аз қабили сумалак ва дигар таомҳое ки хоси ҷашни наврӯзӣ аст омода карда истоданд ва мо бошем бо онҳо ҳамроҳ мешавем. бале воқеан аз рӯҳияи мардум бар аво мушоҳида мегардад ки ана ҳамин гуна тантанаҳо ки хоси ҷашнҳои миллӣ мо ҳастанд мардумро ба ҳам меоранд. мардум якҷоя ҷашни пуршукӯҳи наврӯзи байналмилалиро таҷдил мекунанд. ҳар куҷое ки тантанаҳои наврӯзӣ барпо мешаванд ва сокинон дар он гуна ҷашнҳо албатта бо дили саршор аз меҳру муҳаббат ба ҳам меоянд ки якҷоя дар ана ҳамин гуна ҷашнгоҳҳо аз фарҳанг, таърих ва ҳувияти миллии худ сухан гуфта бошанд. боғи фарҳангӣ фароғатии хуррамшаҳр макони асосии тантанаҳои ҷашнӣ ба ифтихори наврӯзи байналмилалӣ барои сокинон ва меҳмонони ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон интихоб гардидааст. дар ин ҷо бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни ҷаҳонии Наврӯз чорабиниҳои бошукӯҳи идона ҳамарӯза таҳти унвони шаҳраки наврӯзӣ ташкил карда мешаванд. дар базмгоҳи наврӯзӣ ташкилоту корхонаҳо, муассисаҳои таҳсилоти олӣ, миёнаи касбӣ ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди ноҳия ва сокинони соҳиби касбу кори гуногун фаъолона иштирок намуда дастовардҳо, барномаҳои фарҳангӣ ва гӯшаҳои идонаро ба намоиш мегузоранд. ин навбат дар ҷашнгоҳи наврӯзӣ аҳли омӯзгорон ва донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ аз ҷумла донишгоҳи давлатии Данғара, донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон ва донишкадаи байналмилалии Данғараи донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон дар баробари оростани хони идонаи наврӯзӣ ва пешниҳоди таомҳои миллӣ, инчунин дастовардҳои илмию таълимӣ, эҷодӣ ва дар умум маҳсули меҳнати худро муаррифӣ намуданд. дар чорабинии бошукӯҳи ҷашни ҷаҳонии Наврӯз роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара иштирок намуда иброз доштанд ки бо мақсади гиромидошти суннату анъанаҳои миллӣ, тарғиби фарҳанги гаронбаҳои ниёгон ва фароҳам овардани фазои шодиву нишод барои сокинон ва меҳмонони ноҳия ин базмгоҳ ташкил гардидааст. шукри кишвари амн, шукри ҳидоятҳои муҳтарам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби Оли Эмомалӣ Раҳмон, имрӯз Тоҷикистон тинҷу ором аст. ҷашни Наврӯз ҷашни байналмилалӣ шуд. дар ҳама кишварҳои ҷаҳон ҷашни Наврӯзро пешвоз мегиранд. тоҷикро аз либоси миллиаш, аз хӯрокҳои миллияш месошанд. мо фахр мекунем. мо ҳар як шахси ҷумҳурӣ кӯшиш мекунад ки дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ фарзандони халқро тарбия кунаду дар ободонии кишвари биштосоямон Тоҷикистон саҳми босазо гузорад. мо модарон ҳама вақт кашидадӯзӣ, пухтани таомҳои миллиро тарғибу ташвиқ мекунем ва ба фарзандонамон ёд медиҳем
дар ҳама маҳфилҳо, дар ҳама дарсҳо ҳама вақт муаррифгари расму оини тоҷикем ки аз байн наравад. зеро лаззату маззаи хӯроки миллӣ мисли суманаку атолаву ширбилинҳо ҳеҷ гоҳ лаззаташ аз даҳони ҳеҷ кас намеравад. дар ҷашнвораи наврӯзӣ пирубарно бо дили саршор аз меҳру муҳаббати ватандорӣ, шукргузорӣ аз фазои орому осудаи кишвар ва суруру шодмонӣ ширкат меварзанд. бешак наврӯзи оламафрӯз ҳамчун ҷашни қадимаи миллати тамаддунофару фарҳангсолори тоҷик таърихи беш аз 6000 сола дорад. ҷавҳари таърихиву фарҳангии ин ҷашни бостонӣ саодату хушбахтии аҳли башар буда инсонҳоро ба ҳамзистии осоишта, иттиҳоду якдилӣ, накӯкориву созандагӣ ва бунёдкорӣ ҳидоят менамояд. иштироки сокинон дар чунин чорабиниҳо ба таҳкими дӯстӣ, ҳамдилӣ ва арҷгузорӣ ба мероси фарҳангии миллат таъсири амиқ мегузорад. бо ташаббуси фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни Наврӯз байналмилалӣ гардид. баъди ҳазорсолаҳо ҷашни Наврӯз аз нав эҳё гардид. мо мардуми тоҷик беҳад аз ин шоду хусанд гардидем. дар вақти ҷашни Наврӯз мо тоҷикон хонаҳои худро ба тартиб дароварда тозаю озода менамоем. дар назди ҳавлиҳои худ гулҳои тару тоза мешинонем, суманак монда суманак мепазем ва гулгардонӣ менамоем ки яке аз беҳтарин анъанаҳои урфу одатҳои мо мебошад. мо мардуми тоҷик бениҳоят хурсанду хушбахт ҳастем ки либосҳои миллии мо аз нав эҳё гардид, таомҳои миллӣ аз нав эҳё гардид ва мо метавонем ки он таомҳои миллие ки аз байн рафта буд, мо занҳо онро ба фарзандони худ омӯзонем ва дар оянда фарзандони мо онҳоро омода намоянд. наврӯз чӣ калимаи зебост ки бо баёни он ба қалби ҳар кас шодию фараҳ ҷой мегирад. бо таҷлили ҷашни байналмилалӣ мо шукрона аз он менамоем ки таҳти сарварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар чунин даврони созандаю ободкориҳо дар фазои тинҷу ободкориҳо зиндагӣ дорем. тоҷикистони соҳиб истиқлоли мо дар ҳақиқат ватани Наврӯз аст. наврӯз ҷашни эътидоли шабонарӯзӣ, айёми тавозуни зиндагӣ, оғози корҳои кишоварзӣ, кишту кори баҳорӣ ва ҳама гуна ташаббусҳои созанда мебошад. миллати шарафманди тоҷик хушбахту сарфароз ва ифтихорманд аз он аст ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ин ҷашни воқеан мардумиро чун дастоварди бузурги хиради башар пазируфтааст. аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид ба сифати ҷашни ҷаҳонӣ пазируфта шудани Наврӯз гувоҳи он аст ки сокинони сайёра ба ин ҷашни моҳиятан фарҳангиву инсонпарваронаи тоҷикон ва кишварҳои ҳавзаи Наврӯз эҳтиром доранд ва онро ҳамчун воситаи баҳамоӣ, тарғибгару таҳкимбахши сулҳу дӯстӣ, покӣ ва зебоиву бедорӣ эътироф менамоянд. хусусиятҳои хоси дигари ҷашни ҷаҳонии Наврӯз инсонпарварӣ, некиву накӯкорӣ, бахшишу меҳрубонӣ ва созандагиву бунёдкорӣ мебошад. наврӯз айёми тавозуни рӯзу шаб буда баробари эҳёи куллии табиат ба инсон рӯҳ равони тоза мебахшад. ӯро ба рӯзи неку рӯзгори обод ва пешрафту созандагӣ ҳидоят мекунад. бино ба таълимоти авасто дар айёми наврӯз эҳёи ҳаёт ва табиат дар 6 унсур яъне осмон, замин, об, наботот, ҳайвонот ва инсон зоҳир мегардад. аз ҷумлаи онҳо хусусан об манбаи барқарории ҳаёт ва идомаи он рамзи покизагию ободӣ, файзу баракат ва саодату
нишод мебошад. наврӯз нишонаи пайванди инсон бо табиат мебошад. ин аст ки ҳар як инсон бо тамоми ҳастӣ омади зеботарин фасли сол баҳорро интизорӣ мекашад. дар ҷашнбораи наврӯзӣ намунаҳои гуногуни ҳунарҳои мардумӣ, расму оинҳои миллӣ ва дастархони идонаи ҳафтсину ҳафтшин ки рамзи фаровонӣ, баракат ва эҳёи табиат мебошад, бо зебоии хос ороста шуда, таваҷҷӯҳи меҳмононро ба худ ҷалб намуд. яке аз ҷиҳатҳои ҷолиби гӯшаи донишгоҳи давлатии тиббии хатлон либосҳои зебо ва гуногунранги миллӣ буд. гулдухтарону бонувони донишгоҳ атлас, адрас, чакан ва дигар либосҳои анъанавии минтақаҳои тоҷикистонро ба бар намуда, зебоӣ ва рангорангии фарҳанги миллии тоҷиконро ба таври шоиста муаррифӣ карданд. ҳамзамон анвои гуногуни хӯрокҳои миллӣ ки бо маҳорати баланд омода ва пешниҳод гардиданд, фазои идонаро боз ҳам рангинтар карданд. гӯшае ки шумо мебинед, ин гӯша гӯшаи донишҷӯён ва омӯзгорони донишгоҳи давлатии тиббии хатлон дар ноҳияи Данғара аст. кулли омӯзгорон ва донишҷӯён бо дастовардҳои меҳнатии худ ана ҳамин гӯшаро ба хотири ҷашни байналмилалии Наврӯз оро доданд ва имрӯз дар ин ҷашнгоҳ пиру барно ҳама якҷо шоду хуррам ва якҷоя аз ҷашни байналмилалии Наврӯз таҷлил мекунанд. воқеан ҳам ҷашни байналмилалии Наврӯз дар фитрати худ иттиҳод, ҳамбастагӣ ва ба ҳам омаданҳоро дорад ва бубинед ки рангорангии либосҳои миллӣ бонувон, хусусан донишҷӯ духтарон ва омӯзгорони донишгоҳи давлатии тиббии хатлон ба ин ҷашнгоҳ шукӯҳ ва шаҳомати хоса бахшидааст. иштироки фаъолонаи аҳли донишгоҳи давлатии тиббии хатлон дар тантанаҳои наврӯзӣ бори дигар нишон дод ки донишгоҳ на танҳо маркази илму дониш, балки макони тарғибу рушди фарҳанг, анъанаҳои миллӣ ва эҳёи арзишҳои таърихии халқи тоҷик низ мебошад. бинандагони гиромӣ, ҳамсӯҳбати мо ҳастанд ноиби ректори донишгоҳи давлатии тиббии хатлон Бунёдзода Сомун. мехостем дар мавриди анамин суфраи ҷашнии наврӯзии аҳли донишгоҳ ба бинандагон қисса мекардем. албатта донишгоҳи давлатии тиббии хатлон дар баробари он ки ба омӯзиши омӯзондани нозукиҳои илми тиб сару кор дорад, дар баргузор намудани чунин ҷашнҳои миллӣ, ҷашнҳои сиёсӣ ҳам хеле фаъол ҳастанд, хеле диққати ҷиддӣ метиҳанд ва бубинед имрӯз дар ин ҷо мо гӯшаи наврӯзӣ ташкил карда истодем ва фарорасии ҷашни наврӯз барои мо ҳам хеле ва дар як сатҳи баланд омодагӣ аст баргузор мекунем ва инҷо гӯшае ҳаст имрӯз ташкил кардагем барои муаррифии маҳз хӯрокҳои миллӣ, маҳз ҳунарҳои мардумӣ ва он ҳама чизе ки имрӯз донишгоҳ ба даст овардан дар тӯли 10 соли мавҷудияти худ, таъсисёбии худ ва ҳамаро ба маърази тамошо гузоштанд ва имрӯз шумо шоҳиди он гаштем ки дар баробари маҳз донишҷӯён, кормандони донишгоҳ имрӯз тамоми сокинони ноҳияи сарбаланди Данғара аз ин гӯша дида намуданд ва дар баробари он ки донишҷӯёни мо, донишҷӯ духтаракони азизи мо, кормандон, бонувони донишгоҳ ба тадрис ба омӯзиш машғул ҳастанд, дар баробари ин ҳунари баланди кадбонуӣ доранд. ин барои мо албатта боиси ифтихор аст ва албатта мо ифтихор мекунем аз чунин донишҷӯён, аз чунин кормандони донишгоҳ ки дар ҳама ҷода фаъол ҳастанд, дар ҳама ҷода пешсаф ҳастанд ва боварӣ доранд чунин зебогие ки имрӯз барои аҳли мардум пешниҳод кардан дар ҷодаи тибам, дар расхуд кардан донишгоҳи тибам чунин пешсафу фаъол хоҳанд буд. бале, яке аз рамзҳои асосии ҷашни наврӯзӣ сумалак аст. дастархони идонаи аҳли омӯзгорони донишгоҳи давлатии тиббии хатлонро ҳам сумалак оро медиҳад. воқеан ҳам ба инсон як таби хуш мебахшад ва дар мавриди анамин
рамзҳои асосии наврӯзӣ дар мавриди таомҳои миллие ки умуман дар ҷашни наврӯзӣ омода ва пешниҳод мегардад, шумо чӣ гуфта метавонед? албатта хӯрокҳои миллӣ ино як анъанаи неки мардуми ҳам бунёди миллати тоҷик аст. суманак яке аз он рамзҳои асосии вай наврӯз маҳз суманак аст ва маҳз бедоршавии табиат ва ҳам бедоршавии оламро вай нишон медиҳад ва бубинед ҳамин бедоршавии табиат қатъи инсонам боз илҳоми нав мегирад, қувваи нав мегирад ва бонавон тамоми намуди хӯрокҳоро бубинед аз нонҳои зебои ҳар гуна вай нонҳоро омода кардан. суманак аст, афсину афшин аст ва афсину афшин маҳз аз он рамзҳои асосии ҷашни наврӯз ҳастанд ки шумо худ шоҳид ҳастед ки ҳама чиз бо санъати баланди санъати боло омода гардидааст ва ба маърази тамошо гузошта шудааст. инчунин дар гӯшаи ҷашни донишгоҳи давлатии тиббии хатлон дастовардҳои илмию таълимии ҳайати профессорону омӯзгорон аз ҷумла китобҳо, дастурҳои таълимӣ, монографияҳо ва чанд нашри маҷаллаи илмии Симурғ муаррифӣ гардид. маҷаллаи илмии Симурғи донишгоҳи давлатии тиббии хатлон аз соли 2018 инҷониб нашр мегардад ва ҳамчун минбари муҳими илмӣ барои муаррифии дастовардҳои таҳқиқотии олимон, омӯзгорон, муҳаққиқон ва донишмандон пешбинӣ шудааст. ин маҷаллаи тиббии Симурғ аст ки аз донишгоҳи давлатии тиббии хатлон аз соли 2018 инҷониб нашр мешавад ва ин маҷалла нашри 28 аст. дар ин маҷаллаи илмӣ асосан мақолаҳои илмӣ аз дохил ва хориҷи кишвар ки тақризшаванда ҳастанд ба нашр мерасанд ва албатта таъсис ва нашри ана ҳамин гуна маҷаллаҳои илмӣ барои доираҳои илмӣ аз ҷумла барои олимони ҷавон ниҳоят муҳим аст ва донишгоҳи давлатии тиббии хатлон бо таъсиси ин маҷалла албатта дар роҳи рушди илми ватанӣ ва муаррифии илми тоҷик дар арсаи байналмилалӣ ниҳоят қадамҳои устувор гузоштааст. гӯшаи дигари ҷашнгоҳи наврӯзиро омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Данғара бо оростани хони идона, муаррифии дастовардҳо ва пешниҳоди таомҳои миллӣ зебу зиннати хос бахшиданд. пешниҳоди хӯрокҳои миллӣ ва анвои лазизи хоси наврӯзӣ исботи он аст ки сол то сол ин ҷашни миллӣ шукӯҳу ҷалоли тоза ба худ касб менамояд. кадмонувон хӯрокҳои миллӣ махсус аз гиёҳҳои шифобахшу суманак омода мекарданд. хусусан суманак ки он рамзи асосии ҷашни наврӯз аст, таваҷҷӯҳи иштирокдоронро ба худ бештар ҷалб мекард. сумалак яке аз рамзҳои асосии ҷашни наврӯз ба ҳисоб меравад. ҷашни наврӯзро бошад бидуни сумалак тасаввур кардан имконнопазир аст. маҳз бонувони ҳунарманди ноҳияи Данғара ана ҳамин сумалакро омода намуда истодаанд. албатта бонувони соҳибзавқу хушсалиқаи тоҷик дар ҳифзи расму оинҳои миллӣ нақши басо арзишманд гузошта имрӯз низ дар ин масир бо дарки масъулияти баланд устуворона қадам мегузоранд. ин аст ки бонувону модарони тоҷик дар пойдории асолат, пояҳои таърихиву фарҳангии ҷашни наврӯз ва ҳифзу густариши анъанаҳои мардумӣ саҳми босазо мегузоранд. дар ҳақиқат ҳамин наврӯз худ як ганҷи бузурге ҳаст ки як сарчашмаи илми дониш аст ки мардумро ба худшиносию худоҳӣ мебарад. дар ҳуяи баланди ва тандурустию меҳнатдӯстӣ тарбия кардани насли ҷавон бисёрам нақши бузург дорад ҳамин наврӯз. як анабине дар баробари ин қадар анъанаҳои нек, фазилатҳои нек, суннатҳои нек доштани наврӯз, боз наврӯз ҳамчун ганҷи бебаҳои арзиши фарҳангӣ аст ки ва инсонро аз нуқтаи назари меҳнатдӯстӣ ва тандурустӣ ва донистани таъриху забон, фарҳанги миллат ва худшиносии худогоҳӣ тарбия менамояд, барои нек ҳидоят мекунад. мана аз ин лиҳоз
باز یک بسیار اقدامی نیکی که اینجا در وقت سال 2010 ماه فеврал با تشبث پیشوای معظم ملت مقام بین‌المللی گرفتن نوروز علاقه حوزه نوروزی در بین منطقه و جهان خیلی هم وسیع گردیده است و ببینید که همین نوروز مردم منطقه رو با هم می‌آورد. دوستی و رفاقت و برادری و یعنی که بین یکدیگر یعنی بسیار هم باز مستحکم می‌گردد. یعنی ببینید که در برابر این قدر عنعنه‌های خوب و یعنی که فضیلت‌های خوب داشتن نوروز باز می‌تواند که در ترکیب صلح و دوستی وحدت یکگرفهمی نیست، یعنی نقش نمایی را بازیده تواند نوروز. дар даврони соҳибистиқлолӣ ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба масъалаҳои арҷгузорӣ ба фарҳанги миллӣ, эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ва муаррифии либосҳои миллӣ низ таваҷҷӯҳи хоса равона намудааст. аз ҷумла доир намудани озмунҳои садранги чакан, либоси миллӣ, осори тамаддуни ҷаҳон, кадбонҳои беҳтарин ва амсоли ин аз ҳуввияти миллии занону модарони тоҷик гувоҳӣ медиҳад. яке аз ин тадбирҳо дар оғози фасли баҳор ва таҷдил гардидани ҷашни наврӯзи байналмилалӣ роҳандозӣ шудани иқдоми тоҷикона мепӯшем аст, ки дар сартосари кишвар дар сатҳи баланд ҳамовозӣ ёфтааст. дар ҷашни байналмилалии наврӯз бонувону гулдухтарон намудҳои гуногуни либосҳои миллиро ба бар мекунанд, зеро яке аз оинҳои зебои наврӯзӣ пӯшидани либосҳои рангоранги миллӣ мебошад. пешвози ҷашни наврӯз ин яке аз роҳҳое мебошад ки тарбия намудан дар ҷавонони имрӯза худогоҳиву худшиносии онҳоро ташаккул медиҳад. ҳақбарҷониби пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки фармудааст фарҳанг ҳастии миллат аст. шинохти расму русуми миллӣ барои ҳар як ҷавон, барои ҳар як мардуми тоҷик ин ташаккулдиҳандаи ҳифзи асолати миллӣ мебошад. ҷашни наврӯз рӯзи нав аст, ҳаёти нав аст, умеди нав аст. ба ҳар як пиру барно рӯҳу илҳоми тоза мебахшад. воқеан либоси миллӣ ҳамчун як рукни муҳими фарҳанги миллӣ, муаррифгари миллат маҳсуб мешавад, ки арзишмандии маънавии онро ҳифз бояд кард, то наслҳои оянда низ ба он арҷгузору меросбар бошанд. маҳз таҷлили ҷашни наврӯзи ҷаҳонӣ яке аз тадбирҳои гиромидошти арзишҳои асили фарҳангӣ буда, он ба тарғибу ташвиқи либосҳои миллӣ, пешгирии бегонапарастӣ, баланд бардоштани мақому манзалати нақшу нигор, гулдӯзӣ ва рушди истеҳсоли матоъҳои миллӣ, намоиши ҳунари волои тароҳону ҳунармандони ватанӣ мусоидат мекунад. боиси ифтихор аст ки мо меросбари ин тамаддуни бузурги башарият ба ҳисоб меравем. наврӯз як тамаддуни инсонмеҳвар аст, як тамаддуне ҳаст ки барои миллати ориёӣ, барои махсусан миллати тоҷик як тамаддуни ҳувиятсоз агар гӯем хато намекунем, чаро ки мо метавонем дар маркази ин тамаддун ки ба ҳайси тамаддуни ориёӣ ва сипас тамаддуни қонун муаррифӣ мегардад, метавонем дар як меҳвар муттаҳид бошем ва имрӯз дар фазои сулҳу субот ва оромиши сартосарӣ мо ин ҷашни муқаддасро истиқбол гирифта истодаем ва дар фазои созандагӣ ва ташаббусҳои пешвои муаззами миллат ки ҳанӯз соли 2009 наврӯз ҳамчун ҷашни байналмилалӣ ба мероси ғайрифарҳангӣ ЮНЕСКО ворид гардид ва тибқи қаъдномаи махсуси Созмони Милали Муттаҳид ба ҳайси 21 март ба ҳайси рӯзи байналмилалии наврӯз қабул гардид ки ин бевосита барои мардуми тоҷик як
ифтихори бузург аст, чаро ки муаррифии дастовардҳои миллӣ ва махсусан тамаддуни миллӣ дар сартосари ҷаҳонӣ як падидаи хуб аст, чаро ки имрӯзҳо тамоми кишварҳои дунё кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки тавассути чизе худро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ созанд ва имрӯз имиҷи мусбии Тоҷикистон дар сартосари ҷаҳон тавассути тамаддуни бою ғановати худ муаррифӣ гардида истодааст. Ин пеш аз ҳама дастгириҳо ва тамоми талошҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, Президент Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳисоб меравад. ҳайати омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Данғара низ ҷашни байналмилалии Наврӯзро бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мекунанд. бале бо ин мақсад дар маркази ноҳия дар базмгоҳи идона аҳли омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Данғара ҷамъ омаданд. дар ин базмгоҳ аз дастовардҳо, комёбиҳо ва навгониҳое ки олимону омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳ ба даст оварданд барои иштирокдорон пешниҳод карданд. воқеан ҷашни Наврӯз ҷашни ҳамбастагист, ҷашнест ки сулҳу суботро тараннум мекунад. албатта меҳвари асосии ҷашни Наврӯзро инсондӯстӣ ташкил медиҳад ва воқеан ҳам дар базмгоҳҳое ки Наврӯз дар он ҷо таҷлил карда мешавад пиру барно ба ҳам меоянд. дар саҳни донишгоҳи давлатии Данғара гулдухтарон бо пироҳанҳои зебои миллӣ шеъру таронаҳоро дар васфи баҳору Наврӯз қироат мекарданд, ки ҷолиби диққат буд. наврӯз чӣ фасли зебоест, наврӯз чӣ фасли зебоест, ин буву тароватро бубин. дар ин наврӯз ба чашмони ту ки назар мекунам, дар назарам дунёи дигар ҷилвагар мегардад. ба ҳусни ту ки назар мекунам, ҳусни наврӯзро мебинам. азизам, хостам бароят гуле ҳадя кунам. ташаккур барои гул. гул рамзи зебои баҳорист ки муносибати мо ҳардуро пайванд мекунад. ин гул дар чеҳраи ту аслан зебогиаш наменамояд. диламро бо ин нозу адоҳоят бурдаӣ, эй гулдухтари зебо. хостам дар ин наврӯз қиссаи Лайлию Маҷнунро аз нав шурӯъ кунем бо ҳам. ман дар он хандаҳову дар он нозҳои ту фидо шавам. чаро ин қадар ноз мекунӣ? биё бо ҳам ҳамсӯҳбат шавем охир. ман қайҳо боз ташнаи дидори ту ҳастам. ман бояд ташаккур аз шумо кунам ки сухани маро рад накардеду пазируфтед. пас биё дар ин баҳори зебо ба хуррамшаҳр ки макони Наврӯз аст биравем. рафтем. ҳаво гарму замин нарму гули себарга рақсон шуд. баҳорон шуд, баҳорон шуд. табиат боз хандон шуд. зинав ҳар сӯй оби ҷӯй шитобон шуд, шитобон шуд. ба васли гул кунун булбул зи хушнудӣ ғазалхон шуд. баҳорон шуд, баҳорон шуд. чӣ хуш фасли баҳорон шуд, чӣ хуш фасли баҳорон шуд. دوستان جشن دلافروز مبارک باشد. نفس تازه نوروز مبارک باشد. همه جا خرمی و تازه جوانی بینم. جشن فرخنده و فیروز مبارک باشد.
донишгоҳи давлатии тиббии хатлон дуюмин муассисаи таҳсилоти олии тиббӣ дар кишвар буда соли 2026 аз таъсисёбии он 10 сол пур мешавад. ин боргоҳи илму хират бо ташаббуси бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади тайёр намудани мутахассисони дорои маълумоти олии тиббӣ таъсис ёфта имрӯзҳо дар марҳилаи ташаккул ва рушди устувор қарор дорад. дар рӯзҳои таҷлили ҷашни байналмилалии наврӯз дар донишгоҳи давлатии тиббии хатлон чорабиниҳои гуногуни илмиву адабӣ ва фарҳангиву маърифатӣ доир карда шуданд. ҳадаф аз роҳандозии ин маҳфилҳо эҳё ва муаррифии анъанаҳои миллӣ, таҳкими ҳисси ватандӯстӣ ва арҷгузорӣ ба фарҳанги ғании тоҷикон мебошад. дар ин тадбирҳои муассир аъзои раёсати донишгоҳи давлатии тиббии хатлон омӯзгорон ва донишҷӯён фаъолона иштирок намуданд, зеро чунин чорабиниҳо барои тарбияи маънавии ҷавонон, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва таҳкими дӯстиву ҳамгироӣ нақши муҳим доранд. раёсати донишгоҳи давлатии тиббии хатлон ҷиҳати баргузор намудани ҷашни байналмилалии наврӯз як қатор як силсила чорабиниҳо, озмунҳо, маҳфилҳоро роҳандозӣ намуданд ва дар давоми моҳи март ин чорабиниҳо тибқи нақша баргузор гардида истодаанд. ва чуноне ки имрӯз мову шумо шоҳид гардидем, дар донишгоҳ ин чорабиниҳо давра ба давра баргузор гардиданд ва имрӯз мо дар кафедраи ҷомеашиносӣ маҳфили адабӣ таҳти унвони наврӯз ҷашни ҷаҳонӣ баргузор гардид ки маҳз дар ин маҳфил аз таърихи наврӯз, аз бузургию шаҳомати он суҳбатҳо ироа гардиданд, суҳбатҳо баргузор гардиданд ва бузургию шаҳомати наврӯз албатта инъикоси воқеи худро дар суҳбатҳои устодон ва донишҷӯёни ин маҳфил албатта инъикоси худро ёфтанд. наврӯз на танҳо ҷашни анъанавӣ, балки фурсати хубест барои таҳкими ҳамбастагӣ, эҳтироми фарҳанги миллӣ, тарбияи насли ҷавон дар рӯҳияи ватандӯстӣ. мо бояд арзишҳои фарҳангии худро ҳифз намуда, онҳоро ба наслҳои оянда бо ифтихор интиқол диҳем. боиси ифтихор ва шарафмандист ки бо шарофати истиқлолияти давлатӣ наврӯзи оламафрӯз ҳамасола ҳамчун рамзи бедорӣ ва шукуфоии табиат, айёми киштукори марди деҳқон дар кишвари азизамон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад. ҷашни наврӯз бешак яке аз маросимҳои пазируфтаи тоҷикон аст ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун дастоварди фарҳанги умуми инсонӣ пазируфта шудааст ва бо хусусиятҳои вижаи худ ки некиву накӯкорӣ, хуррамиву хушҳолӣ, шодиву нишод ва саодату пирӯзиро талқин медиҳад, машҳури олам гардидааст. чуноне ки лоиқ шералӣ гуфтааст: дар гирди хони наврӯз хешу табору ёрон, дуранд ё ки наздик бояст ҷамъ оянд. бошад ки сейр бинанд, соли дароз ҳамроҳ бо ҳамдигар бисозанд, бо ҳамдигар бипоянд. дар фазои таҷаллии ҷашни байналмилалии наврӯз дар донишгоҳи давлатии тиббии хатлон маҳфили илмии адабӣ таҳти унвони наврӯз ҷашни ҷаҳонӣ баргузор гардид ки дар рафти он аҳамияти ҷашни наврӯз ҳамчун мероси гаронбаҳои фарҳанги башарият ва нақши он дар таҳкими дӯстиву ҳамдигарфаҳмии халқҳо муассир арзёбӣ шуд. иштирокдорони маҳфили илмӣ дар мавзӯъҳои аз таърихи наврӯз, нақш ва ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҷаҳонӣ гардидани наврӯз ва фалсафаи ҷашни наврӯз маърузаҳои илмӣ пешниҳод намуданд. таъкид шуд ки бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва ҷонибдориву ҳамовозии ҷомеаи байналмилалӣ наврӯзи тоҷикон мақоми ҷаҳонӣ пайдо намуда имрӯз дар кишварҳои гуногуни олам бо шукӯҳи хос таҷлил карда мешавад. ин иқдом барои муаррифии фарҳанги миллӣ ва густариши робитаҳои фарҳангии байни миллатҳо аҳамияти бузург дорад.
таълимоту одоби русуми иди наврӯз ба ягон мазҳаб, ба ягон мактаб, ба ягон тариқа, ба ягон кеш зид нест, баръакс мувофиқ аст. Масалан, пӯшидани либоси тоза, хонаро поку тоза кардан, ба меҳмонӣ якдигар рафтан, шириниҳои гуногун пухтан, либоси покза масалан ба бар кардан, аз гуноҳи якдигар гузаштан, ба ҷои кибру бадбинӣ, нафрат як меҳру муҳаббату шафқат дар қалби худмо бунёд кардан, ки албатта ба ягон мактаб, ба ягон дин, ба ягон мазҳаб зид нест. Албатта дар бораи Наврӯз фазилатҳои зиёде вуҷуд дорад, ки масалан дар устураҳо ва дар китобҳои қадимаи таърихӣ навишта шудааст. Масалан, мисол овардан мумкин аст, ки мегӯянд, ки Наврӯз рӯзи офарида шудани олам аст. Мегӯянд, ки Наврӯз рӯзи хилқати одам аст. Мегӯянд, ки Наврӯз рӯзи саршавии соли нав аст. Мегӯянд, ки Наврӯз рӯзи ғалабаи некӣ бар бадист. Наврӯз рӯзи ғалабаи маърифат бар ҷоҳилист. Яъне Наврӯз аз тамоми одамони сайёра аст. дар идомаи чорабиниҳои ҷашнӣ ба ифтихори Наврӯзи байналмилалӣ маҳфили олиҳаи тиб байни донишҷӯ духтарони донишгоҳ гузаронида шуд. бояд гуфт, ки маҳфили мазкур дар назди шӯрои занон ва духтарони донишгоҳ фаъолият намуда, барои муттаҳид намудани духтарони соҳибистеъдод, ҳунарманд ва фаъол саҳми арзанда мегузорад. ҳадафи асосии маҳфил тарғибу ташвиқи фарҳанги миллӣ, эҳёи суннатҳои мардумӣ, рушди истеъдоди донишҷӯ духтарон ва баланд бардоштани маърифати фарҳангии онҳо мебошад. дар доираи чунин маҳфилҳо донишҷӯён имконият пайдо мекунанд, ки донишу маҳорати худро дар соҳаҳои гуногуни ҳунару фарҳанг муаррифӣ намоянд. донишҷӯёни маҳфил бо маърузаҳои илмӣ дар бораи таъриху анъанаҳои Наврӯз, арзиши фарҳангии ин ҷашни кӯҳан ва нақши он дар мустаҳкам намудани дӯстиву рафоқати мардумон суханронӣ карданд. дар рафти маҳфил инчунин дар бораи ҳунарҳои мардумӣ аз қабили чакандозиву гулдозиву тоқидозӣ ва дигар анъанаҳои қадимаи тоҷикон маълумоти муфассал пешниҳод гардид. донишҷӯён бо ифтихор аз фарҳанги миллӣ дар бораи аҳамияти ҳифзу эҳёи ҳунарҳои аҷдодӣ ибрози андеша карданд. ҳамзамон иштирокчиён намудҳои гуногуни либоси миллиро ба бар намуда, хусусиятҳо, зебоӣ ва рамзҳои ҳар як либосро шарҳ доданд. гуфта шуд, ки либоси миллӣ нишонаи фарҳанг, таърих ва ҳуввияти миллии ҳар як миллат мебошад. мо донишҷӯёни донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон дар баробари аз худ намудани тамоми нозукиҳои илми тиб, инчунин дар баргузории чорабиниҳои фарҳангии наврӯзӣ низ фаъолона ширкат меварзем. ин чорабиниҳо бо рақсу сурудҳои миллӣ, намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои суннатӣ баргузор гардида, фазои идона ва рӯҳияи дӯстиву ҳамдилиро байни омӯзгорону донишҷӯён боз ҳам қавитар мегардонад. мо ҷавонони хушбахти соҳиби истиқлол шукрона аз он мекунем, ки дар чунин кишвари осудаву обод умр ба сар мебарем ва дар донишгоҳҳои беҳтарину бонуфузи кишвар таҳсил менамоем. талош мекунем, ки дар оянда мутахассиси хуб шуда ба халқу ватани худ соҷиқона хизмат намоем. мо донишҷӯёни донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон ифтихорманд аз он ҳастем, ки имрӯз дар донишгоҳи мо ҷашни Наврӯзи оламафрӯз бо як шукӯҳи шаҳомати хоса таҷлил карда истодааст. баробари таҷлил кардани ҷашни Наврӯзи оламафрӯз, имрӯз дар донишгоҳи мо бисёре аз озмунҳо ба мисоли шоҳномахонӣ, маҳфил, озмуни маликаи Наврӯзӣ, озмуни гулбазми Наврӯзӣ, мусобиқаҳои варзишӣ ба мисоли волейбол, шоҳмот, шашка таҷлил карда истодаанд. ин мусобиқаҳо ва озмунҳо ба мо имконият медиҳанд баробари омӯзиши ихтисосамон ва касбамон боз ҳам ба ин озмунҳо ҷалб шавем ва ҳунари худро сайқал диҳем. бо мақсади гиромидошти ҷашни байналмилалии Наврӯз ва эҳёи анъанаҳои миллӣ, дар донишгоҳ барномаи фарҳангӣ аз тарафи Дастаи ҳунарии Дурахшон ташкил ва баргузор карда шуд. Дастаи ҳунарии Дурахшон аз соли 2018 таъсис ёфта, аз рӯзҳои аввали фаъолияти худ дар ташкил ва баргузории чорабиниҳои илмӣ, фарҳангӣ ва маърифатии донишгоҳ саҳми назаррас мегузорад.
аъзои ин даста аз ҳисоби донишҷӯёни фаъолу эҷодкор интихоб гардида онҳо бо истеъдод ва маҳорати ҳунарии худ ҳар як чорабиниро рангу ҷилои хоса мебахшанд. ин рақсу таронаҳо ғановати фарҳангу маънавиёт ва санъати минтақаҳои тоҷикистонро бозгӯ буда рӯҳияи ҷашниро боз ҳам рангинтар гардониданд. баргузории чунин чорабиниҳои фарҳангӣ ба баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва рушди истеъдоди ҳунарии донишҷӯён мусоидат менамоянд. даври муассисавии озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ дар донишгоҳи давлатии тиббии Хатлон ба рӯзҳои таҷлили шоистаи Наврӯзи байналмилалӣ рост омад. озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо амр ва бевосита таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор гардида, ҳадафи асосии он тарғиби осори безаволи адабиёти классикии тоҷик, аз ҷумла асари безаволи Абулқосим Фирдавсӣ, Шоҳнома ва ба ин восита баланд бардоштани сатҳи маърифати фарҳангии аҳолӣ, рушди қобилияти суханварӣ ва бедор намудани ҳисси ифтихори миллӣ дар байни қишрҳои гуногуни ҷомеа роҳандозӣ гардидааст. зикр шуд ки шоҳнома ҳамчун яке аз шоҳкориҳои адабиёти ҷаҳонӣ дар тарбияи ҳисси ватандӯстӣ, ифтихор аз таъриху фарҳанги миллӣ ва баландбардоштани маърифати маънавии ҷавонон нақши муҳим дорад. бо ташаббусҳои пайвастаи ҳукумати кишвар, махсусан иқдомҳои фарҳангпарваронаи пешвои миллат, озмунҳои ҷумҳуриявӣ барои рушду густариши маърифати китобхонӣ ва эҳтиром ба арзишҳои фарҳангии миллат баргузор карда мешаванд. шоҳномаи ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ ҳамчун ганҷинаи маънавии халқи тоҷик барои насли наврасу ҷавон аҳамияти бузурги маънавиву ахлоқӣ дорад. дар рафти озмуни мазкур зикр шуд ки бо ташаббуси фарҳангсолоронаи сарвари маҳбуби давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, китоби шоҳномаи ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ ба ҳар як хонаводаи кишвар тӯҳфа карда шуд. ин иқдоми фарҳангпарварона ба хотири эҳёи арзишҳои маънавии миллат, арҷгузорӣ ба мероси адабии ниёгон ва нишони шукӯҳу ташаккули маънавии мардум аст. дар озмуни мазкур наздики 50 нафар донишҷӯён аз факултетҳои гуногуни донишгоҳ фаъолона иштирок намуда, донишу маҳорати худро бо қироати порчаҳо аз достонҳои шоҳнома нишон доданд. иштирокчиён бо ҳисси баланди ифтихор аз мероси адабии ниёгон порчаҳои ҷудогонаи ин асари безаволро қироат намуда, мувофиқи талаботи низомнома дар бораи қаҳрамонони асосии асар маълумот пешниҳод карданд. ҳамзамон онҳо ба саволҳои ҳайати ҳакамон посух дода, дониши худро оид ба муҳтавои асар, хусусиятҳои адабӣ ва аҳамияти таърихию фарҳангии он нишон доданд. ҳайати ҳакамон ба маҳорати қироат, дурустии талаффуз, фаҳмиши муҳтавои матн ва сатҳи омодагии иштирокчиён баҳои муносиб доданд. баромадҳои аксари донишҷӯён аз омодагии ҷиддӣ ва таваҷҷӯҳи онҳо ба мероси адабии ниёгон шаҳодат медод. таъкид гардид ки баргузории чунин озмунҳои маърифатӣ дар муҳити донишгоҳӣ барои баландбардоштани сатҳи дониш, рушди фарҳанги китобхонӣ ва тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи худшиносӣ ва ифтихори миллӣ аҳамияти хос дошта, минбаъд низ чунин тадбирҳои илмиву адабӣ бо иштироки фаъоли донишҷӯён сурат мегиранд. бо ташаббуси пешвои миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин ҷашни аҷдодии мо
бори дигар аз нав эҳё гардид ва аз ҷашни мардумӣ ба ҷашни давлатӣ ва ин шуд ба ҷашни байналмилалӣ табдил ёфт. чуне ки шумо шоҳид ҳастед, кафедраи забонҳои донишгоҳи давлатии тиббии хатлон ин ҷашнро дар сатҳи хеле ҳам бошукӯҳ бо иштироки раёсати донишгоҳ, омӯзгорон ва донишҷӯён дар сатҳи хеле ҳам баланд таҷлил намуданд ки ин пеш аз ҳама боиси баланд будани ғурур ва ифтихори миллии ҳар як тоҷики тоҷикистониро нисбати ҳамин ҷашнҳои аҷдодӣ нишон медиҳад. дар донишгоҳ дар қатори корҳои таълимӣ ва илмӣ, корҳои тарбиявӣ низ дар як сатҳи хеле ҳам хуб қарор дорад ки мо пеш аз ҳама дар дарсҳои худ, дар соатҳои тарбиявии худ донишҷӯёнамонро ба дӯст доштани ватан, миллат, пост доштани арзишҳои миллӣ, пеш аз ҳама ҳамин ҷашнҳои бостонии миллати мо ки таърихи беш аз ҳазорсолаҳоро дар бар мегирад, диққати онҳоро ҷалб мекунем ва онҳоро водор месозем ки имрӯз дар ҷаҳони муосир ки бевосита тамаддуни бархурди тамаддунҳо аллакай рафта истодааст, яъне миллатҳое ки ҳастанд аллакай урфу одату тамаддунҳои худро аз даст дода истодаанд, дар зери сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан пешвои миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарҷам шуда бори дигар барои пойдор ва зинда нигоҳ доштани ҳамин арзишҳои миллӣ пайваста саъю талош намоем. мардуми тоҷик аз қадимулайём наврӯзро бо шукӯҳу шаҳомат таҷлил намуда анъанаҳои неки ниёгонро пос медоранд. дар донишгоҳи давлатии тиббии хатлон низ ба истиқболи наврӯз корҳои фарҳангиву маърифатӣ ба роҳ монда шудаанд. барномаҳои гуногуни фарҳангӣ, маърифатӣ, намоишҳои расму оинҳои миллӣ, озмунҳо, баромадҳои гуногуни ҳунарӣ ва намоиши таомҳои милливу либосҳои миллӣ ба роҳ монда шудааст ки барои баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ, арҷ гузоштан ба фарҳанги миллӣ ва муттаҳид сохтани донишҷӯён мусоидат мекунад. яке аз оинҳои наврӯзӣ ин ташкил намудани бозиҳои гуногуни варзишӣ мебошад. аз ин рӯ дар як гӯшаи сарсабзи донишгоҳ байни донишҷӯён мусобиқаҳои варзишӣ аз қабили гӯштини миллӣ, волейбол ва шоҳмот доир карда шуд ки дар онҳо дастаҳо маҳорати хуб нишон доданд. ба ифтихори ҷашни наврӯзи ҷаҳонафрӯз як қатор мусобиқаҳои варзишӣ бо иштироки фаъоли донишҷӯён ташкил карда шуда, ҳадафи онҳо тарғиби тарзи ҳаёти солим, таҳкими нерӯи ҷисмонӣ, баланд бардоштани рӯҳияи варзишӣ ва таҳкими дӯстӣ байни донишҷӯён мебошанд. мусобиқаҳо аз рӯи чанд намуд аз ҷумла гӯштини миллӣ, волейбол, шоҳмот, вазнбардорӣ ва дигар бозиҳои хурди варзишӣ баргузор гардиданд. ҳар як намуди варзиш бо завқи зиёд ва рақобати солим сурат гирифта, фазои идона ва варзиширо дар байни иштирокчиён фароҳам овард. албатта чунин мусобиқаҳои варзишӣ дар фазои ободу озоди кишвар бо рӯҳияи ватандӯстӣ ва ифтихор аз дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ баргузор гардида ба таҳкими солимии ҷавонон ва рушди фарҳанги варзишӣ мусоидат мекунанд. донишҷӯён дар ҳама намудҳои варзиш бо маҳорати баланд, иродаи қавӣ ва эҳсоси ифтихор аз ватани худ ширкат варзида, сатҳи хуби омодагии ҷисмонии худро нишон доданд. дар доираи чорабиниҳои фарҳангиву маърифатӣ бахшида ба идҳои баҳорӣ ва истиқболи шоистаи ҷашни байналмилалии наврӯз, дар донишгоҳи давлатии тиббии хатлон тадбири фарҳангии тоҷикона мепӯшем бо иштироки васеъи донишҷӯён роҳандозӣ гардид. ин иқдоми фарҳангӣ дар фазои идона ва саршор аз рӯҳияи худшиносии миллӣ ва таваҷҷӯҳи бештар ба арзишҳои фарҳангии миллат ташкил карда шуд. бахшидан ба ҷашни наврӯз дар донишгоҳи давлатии тиббии хатлон аксияи тоҷикона мепӯшем роҳандозӣ гардидааст. гулдухтарони зебои донишгоҳ либосҳои идонаро ба бар намуданд ки рангорангии он аз таърихи бой ва фарҳанги кӯҳанбунёди миллати тоҷик шаҳодат медиҳад.
мақсади асосии чорабинӣ тарғиби либосҳои миллӣ, эҳёи суннатҳои қадимаи фарҳангӣ, таҳкими эҳсоси худшиносӣ ва ифтихори миллӣ, инчунин баландбардоштани завқи фарҳангии ҷавонон ба шумор меравад. дар тадбири ҷашнӣ донишҷӯён бо либосҳои гуногуни миллӣ аз ҷумла атлас, чакан, адрас ва дигар навъҳои либосҳои хоси миллати тоҷик ширкат намуда рангорангӣ ва зебоии фарҳанги миллиро ба таври шоиста муаррифӣ карданд. либосҳои ба бар намуда бо нақшу нигорҳои хос, рангҳои ҷаззоб ва тарҳи зебои худ аз таърихи бой ва фарҳанги кӯҳани тоҷикон дарак медоданд. ҳар як намунаи либоси миллӣ таҷассумгари ҳунари волои занони ҳунарманд ва чеварони тоҷик буда аз маҳорати баланди онҳо шаҳодат медиҳанд. фазои чорабинӣ дар ҳамоҳангӣ бо суруду мусиқии дилнишин ва шодии фасли зебои баҳор боз ҳам рангину ҷаззоб гардид. истиқболи ҷашни байналмилалии Наврӯз дар чунин муҳити фарҳангӣ ва бо либосҳои миллии рангоранг ба чорабинӣ ҳусни тоза бахшида, рӯҳияи идона ва эҳсоси ифтихор аз фарҳанги миллиро дар қалби иштирокчиён тақвият мебахшад. дар воқеъ баргузории чунин чорабиниҳои ҳадафманд дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ барои баланд бардоштани маърифати фарҳангии ҷавонон, эҳёи анъанаҳои миллӣ ва рушди ҳисси ватандӯстӣ нақши муассир мегузоранд. ин гуна чорабиниҳо ҷавононро ба эҳтиром ва пос доштани арзишҳои фарҳангии ниёгон ва ҳифзу тарғиби мероси гаронбаҳои миллӣ роҳнамоӣ мекунад. зеро ин тадбирҳо яке аз омилҳои муҳими тарғиби фарҳанги миллӣ, муаррифии ҳунарҳои мардумӣ ва таҳкими худшиносии ҷавонон дониста мешавад. мо бояд ҳамаи он анъанаҳои қадимаи наврӯзиро омӯзем ва иҳьё кунем. худои таоло ҳарчи орзуи омоле ки дар дилу ниятатон ҳаст, ҳамора насибатон гардонад. ҳар рӯзатон наврӯз бошад. ҳамин тавр аҳли раёсат, омӯзгорон ва донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии ҳудуди ноҳияи Данғара дар баробари сокинони шарафманду заҳматпеша бо оростани хони идонаи наврӯзӣ, тарғиби расму оинҳои аҷдодӣ, ташкили бозиҳои варзишӣ, инчунин муаррифии дастовардҳои илмӣ, таълимӣ, эҷодӣ ва барпо кардани барномаҳои рангини фарҳангиву маърифатӣ ҷашни ҷаҳонии Наврӯзро ҳам дар ҳудуди муассисаи таълимӣ ва ҳам дар шаҳраки Наврӯзӣ дар сатҳи баланд хушу хотирмон таҷлил намуданд.